ма ким дар шуморо тахтах кардам? Шумо питса заказ кардаги буден? Номи шумо Николай Васильевич Сергеевич Андрей Пушкин. Туғрияй? ҳамиҷа дар гана имзо бимонем. Ростига ба кай ҷай қашкам айда. Амира домои садум я сагара бечораак буд. Гишнаем гуфт. Ба бировардами қаак питса додум ша. Хайвай чӣ конам мекунав қаё шамия нате. Гап нест яка. Бу агар сумне пул медодӣ қа мебурдум медодум ша савоб мегирифтӣ. Сагара бечора гишна буд. Хаёли да карта тони қароӣ мекунам. Хай агар да карта роӣ карден да шеф наген ки ба оликора наметия охи. И питса қоқ шидай ку? ин ёнаш дарафтаги ягане. У хеле ма зигзаг гирехтам омадам ака шамол сағ буд. Трам мебуди шоқ мешиди. Зинда боши ака. Да халаденник моша соз мешава. А и кам хурдум ягон дастафка дигар я параша хурдан дар кор бу. Абе дастумар аз худ накунам да. Бача сариште мешканам. Ҷови охи мезанад. Бача сариште куфни даст қатӣ мезанам накам тамом. Охи чӣ дар кораз мезанад даҳане бинит хун. Ҳайвони рест ка номи хунам мегири натарсон охи. Сариште ман мезанам ҷа тамом. Да кӯдаким ҳар я одамои задагиан ма и чия бо. Акай Тайсон. Ма фанати хитам. Бигрез коз меқапад вапши маладеса мехонӣ. Ҷабиё. Фуро. Биё. Ҷабиё. Дидӣ? Ман тра гуфта будам айби ноф шай. Охи ноф надора ку? Охаи мошина агар на қапиш ҳарс мерава охи. Калонкош тамом кардагия. Ин ёнаш дарафтагия. Барои медонӣ чӣ кардан дар кор? Мошина бурда оз ягона хонаи ман ба мондан дар кор. Биган ки сағраи сияҳ мошин гирифтай. Калонкаш да дырын намешава? Вай пеш да дырын буд. Оз да пешай. Ина хушрӯ гӯшка ка дидӣ? Калити 10, 15, 13. Ино калити хона ман олбе. Мошинта ман рост мекунам 100%. Не ки барои рост кардан аввал чӣ кардан дар кор? Ҷида номрота навистан дар кор. Яке ман да хона тоқа мондум занг мезанам мегӯм бихе мошинта биги биёма соз кунам. Я хеле бинавис отам да бина ки вапши маладес мехонем ҳардумон. О, мешидай ку. Ана ки қуввати корамон сар шуд. Нигоҳ ку. Я чӣ кор кунем ака мо? О, чо кади ҷовид? Клянусь бабушка ягон кас ягон кор накардам дандон шуштесам. Қарза намиёрӣ? Этине ки мирди ва ҳами қарз гуфтӣ. Сеним сумидгаш мондагӣ буд гуфтам да хотират бизанам. Ҳами олимо гуфтиянам камбағал ачен бурӯш дардана дымбаш бдара у состара дата турсикач канаме бинаш зато. Олуи сия? Олу дымбат гӯҳолу охи ҳам қарза ман метум та намегрезм ку. Ҳами олимо гуфтаган ки ҳар ки сабр кард оқибат хайр кард. Чира амада хайриш ку. Як қарз буда. Ман намедонам. Ман сума аждад мекунам, сума биги биё. Бе, ҳайвонест ки да аждад мемони лучи саза запрос ой ку. Гӯшки хушрӯе, тануш, света кӯш, чашмата пуш. Ҳаму қарз тамам миёрум, ждад ку. Бе аки номрои компания чанд буд? 900 компанияро ковё. Ма ким шумо да занг задам? Одам. Ба чӣ хаяга немада фақат одамо занг намезананд? На бо шумо ба суҳбат баромадам. Ва ё занг мезананд сраза сум мепурсанд. Оха шумо аз онҳо қарзидор ҳастед. Берез ки шармандам накири зодрӯз ягон сум парто? Зодрӯзи шумо ба мо дахл надорад. Надора ҳа? Акма да чӣ мегум? Тануш, анамуш. Ма айта қарздорам, ма амуро бахшидам. Полни